Салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон. Ин рӯза дар шабакаҳои иҷтимоӣ блогерҳо, журналистҳо таҷик гуфта гап задесанд, миллата пас задесанд, шаҳрвандони дигар давлат. ман давно гуфтагӣ будам ки бано мухолифи тоҷик оромии миллата намехоҳад. рӯй дидан надорад миллати тоҷика. гиҷода ин одамое ки китиф мезаден, биромаден зидди ман видео карден, Исоқу Файюб нав биромадаи мо 11 сол шид, мо ватандӯст барои миллат ҷонмо наметем. ҳар минути секунд видео кардесан, эфир гузарондесан. барои чӣ намебурен гап занен? барои чӣ метарсен? шумо баном ватандӯстен, чӣ ба гап намезанен? ман туф кардагие чиқед ки шумо мегӯед ки мо ватандӯстем. ти ки биромада гап задеси? ман қайгар ждат мекунам ку ягон барномаси мебура гап мезани зидди журналистҳо ва блогерое ки имрӯз биромада таҷик гуфта гап задесан. бимбирен беномусо, нангу номус надорен шумо. шумо зуртон ба мардуми камбизоят мерасад. зури шумо имна блогерора гуфтесам. монен даф кунен ба ном мухолифи тоҷика, даф кунен ӯ фоҳишҳои Европара. мо 200,000 подписчик дорем, миллионо просмотр дорем, ти нав биромадай ба 10-15,000. чӣ ба намебурен гап занен? чӣ ба зури шумо ба зани тоҷик мерасад? номардо. ман имрӯзо тамошо кардесам, нохма қабидесам. я 2 моҳ пас Исоқу Файюб мебирояд, майдонда мебирояд. ман я Тоҷикистон бирам, айҷа Исо яктат зидди ман гап мезанӣ, ба ман медонӣ шумо чӣ кортон кунам. шумо нангу номус надорен, нама одамое ки мебурен китиф мезанен, гап мезанен. биномус бидин ин мемонен ранги баном мухолифтон. бовар кунед накунед 2 ҳафтаи охир ҳама гап задесай. хап ҳастанд. иш айҷа эфир мекунад зидди иш айҷа эфир мекунад, иш лавоиша сирх кесай, иш пӯшоки занона пӯшондесай, баном мухолиф айҷа биромадад ҳамара фоҳиша гуфтесай. дигар миллато биромадад миллати тоҷика пас задесан. ин кӯ намако хап ҳастанд. ман 1 сол шид гуфтесам, но бисёриё зидди ма биромадӣ. мо бояд як ҷошем, бояд. ин қайга ман тоқат мекунам. бовар кунед ҳамватонони азиз. айҷа Исо касе зидди миллати тоҷик фарқи надорад кадом шаҳрванд, кадом давлати боша. ба забони русӣ чӣ гап не? ба забони русӣ мебурем гап мезанем. но хаб кардем, нест ягон марде ки бибурем гап зана. клоун дорем, бале ҳаста. мебураям бовар кунед накунед то 3-4 минута фақат лайк талаб мекунанд. фақат марг просто, туф просто. изо бикашед. ҳеҷ вақт шумо одам намешед. мо медонем мардуми шарифи Тоҷикистон. ита биромада видео кардесем барои просмотр, барои капеки ки бирен як қусо хеле бихарем. но иҷада миллата пас задесан. Исоқу Файюб ватандӯст буд, ватандӯст мерава. зури ман мерасад. но шумо видео кайги бидем ку нави биромадай мора гапишон додесай. мо 11 сол шид баротса бурдесем. 11 сол шид шумо миллата пас задесед.
هیچ نکردی سین دیگه. عیب است. کسی زیدی ملت توجی گام میزنه، ما باید اتویت بتیم. خب کردن در کار نیست. نو شما نمیتونین، برای که شما سواد ندارین. ایدانی شما فقط مادرتا فلان کنم، خواهرتا فلان کنم، زنتا فلان کنم، تو پدنالت، تو وای. در آخر گفتم چی گفتنی هستم؟ آدمایی که خودتون وطن دوست گرفته سین، این روزا دیده سین، همه دیده سین. ما خب میکنین، پروستا توف، پزار. زنده باشین دوستان عزیز. من دیگه تو خلق کردن نمیتونم، من میبرم.